Assalomu alaykum bardoroni. Assalomu alaykum do'stoni aziz va arjumand, xush omaded ba kanali Specialist JK. Bo shuma hastam do'sto, xushvaqt bardoroni aziz. Ayni hol mo dar ana hamon kvartiraye ki банавор гирифта будем, порча ба шумо нишон дода будем ва баъзе бародарҳо навишта буданд ки яъне охири ҳамин кор чӣ шид, яъне кора супоридӣ охириш чӣ шид ки навор накардем, яъне напартофтем. Ва бинед ки дӯстони азиз, мо баъзе яъне навишта будем дар он бародаро ки мақсад ами хона натишноиш задагӣ ки набуд, мо ба ҳамон хотир видео накардем ва дар ин ҷо ки мо вақт надорем бародарони азиз, мо ҳозир анами квартирае ки мо буд карда будем, ана ҳамира ба навор мегирем, ҳамаша бо тамоми нозукиш гап мезанем ки чӣ кор кардаги ҳастем, чӣ чизоро мо вибр кардаги ҳастем. Ҳамаша бо диққат тамошо кунед, лайка фаромӯш накунед. Лайка яъне бародарони азиз дареғ надорем. Лайка зер карда нагиред. Лайк ай шумо, видеои беҳтарин ай мо. Яъне касе ки меҳмони канал аст, марҳамат дароед дар канали Specialist JK обуна шавед, наводҳоро дастгирӣ кардан гиред. Ман иншоалло тамоми ҳунарма яъне ба навор гирифта нишонтон метиҳам. Ман боварӣ дорам ки дар ҳамаи шумо наворҳои ман кардагӣ маъқул мешавад бародарони азиз. Ва ҳозир мо дар дохили ана ҳамон квартира ҳастем. Ҳамин квартирае ки мо ҳозир сёнка кардаистем бародарони азиз, ҳамира чорнавоишам пафтагӣ ҳастем, яъне шикатушам пафтагӣ ҳастем. ҳамин канали Specialist JK бидурен ҳамаш ҳаста. Шикатушам пафтагӣ ҳастем, яъне тарзи паталокошам заданаша, чорнавоиша ҳамаша пафтагӣ ҳастем. Ва касе ки мехоҳад тез ҳунар омӯзад, яъне тамоми нозуки абделкара ва дигар корҳои яъне ҳамин паталокҳои фигураи замонавира, пас шумо дар канали Specialist JK, мо силкаша дар поини канал мемонем, дар ҳамон обуна шавед. Касе ки мақсад хоҳиши навиштан дорад ё ки ягон суол дорад, дар зери комментара нависед, мо дар ҳамонҷо ҳатман ҷавоб метавем ба шумо. номерои мо дар ҳамон таги видеомон мегузорем, номероро метавонед ки тамос гиред ба номеро, ё ки дар WhatsApp имо метавонед ки нависед. Ва бародарони азиз, ҳозир мо на бародармо ба навор мегирад, ҳамаша тамошо кунем бо диққат. Рафтем бародар, биё. чӣ хеле ки мебинед бародарони азиз, мо ҳозир дар калидор расодаги ҳастем. инҷа калидор аст, ихел яъне барш 1.20 аст ва дарозиш ихелаш 3, яъне тарафи усто хӯрдаги аст, ушам 1.20, уҷашам мақсад уҷаш 2 метр аст, на он қадар дароз аст. ва баландии хоно ки 3 ров набуд бародарони азиз, мо дар ин ҷо яъне чӣ кор кардем, шикатур задем, сантехники, евромонтаж ҳамаша химо кардаги ҳастем. ва паталокоша ҳамаша скромни задаги ҳастем, яъне паталокое ки фигурое ки дигар намудо ҳастанд ухалиё задаги нестем. баъд хайр бо ба навор мегирем, тамошо мекунем. ва паталоке ки мебинед бародарони азиз, ин паталока мо ростак, яъне байнша освещение мондем дар тарафа. ин освещение мо чорнавоишам ҳамаш ҳаст бародарони азиз, яъне 14 сантиметр анамҷара мондагӣ ҳастем. ҷое ки мебинед освещение дар тарафа, як положение гирифта мешавад, 14 сантиметр паталок хамидагӣ аст. ҳамаи паталокҳои мо хамидагӣ аст, яъне 10 сантиметр хамидагӣ аст. пешониш 4 сантиметр, уҷаш бошад 5-6 сантиметр аст. ва дар ин ҷо галаген мондагӣ нестем. углое ки мебинед, мо дар ин ҷо хафак задагӣ нестем, яъне калидор дароз бинед бародарони азиз, бехоям паталока нигоҳ кунем, мо хафак задагӣ нестем, ҳамаш угл рафтагӣ ҳастанд. шикатура ки мо хумон кардаги ҳастем, яъне ҳамаша угл буровараги ҳастем. ва ҷае ки мо ба шумо маълумот додем, инҷа калидор буд. ва медроем ба спални. ин 66 квадратаи дӯстони азиз, 66 квадратаро мо гирифтем, яъне сехонага кардем. инҷа дуромаде ки даҳнидар аст, яъне даҳнидари главни. ва медроем спални. спални мо 2.80 ба 2.80 аст бародарони азиз. баланди хоно ҳама стандарт 3 ровна ки паталока мо задем, мақсад 2.90 ҳамиқа мондаги да 2.85 где-то 2.90 мондаги аст. ва ин ҷое ки мебинед, иҷо ҳама углан бародарони азиз, иҷо ки бетон будан мо гирифтем, яъне уголни қати ҳамаи намеро ба уголни кардаги ҳастем. род банқитрос кардаги ҳастем, на болодам ҳастай, болода балка рафтаги аст, орам ба уголни кардаги ҳастем. ва ин паталоке ки мебинед, ин паталоки яъне замонавӣ аст. мо дар ин ҷо
ранги яъне сирхи зард интихоб кардем и ба желанкаи соҳиби хона чизе ки соҳиби хона бигӯва мо ҳамуро мекунем. Мо мешавад ки ҳамира бародарони азиз ҳамо чизое ки мебинем паласҳои сирхе ки мебинем о 10 сантиметри ҳастанд, даҳи байнушам 10 сантиметри мондаги аст ва борти ки боло рафтаги аст ӯ 5 сантиметр аст, пешониш 5 сантиметр ва мешавад ки ӯра сирх накунӣ, мисол сиёҳ кунӣ, сиёҳ ба сафед, баъд ини ҷое ки зард аст ирам сафед бояд боша, ирам мисоли ҷое ки сирх аст ҷои люстра ирам сиёҳ. Вақте ки сиёҳ сафед чӣ беҳтарин меяд ва и ки мисол желанкаи соҳиби хонаи мо гирифтем ҳама хел яъне сирхи зардш кардем. Хайрам беҳтарин аст, ҳар мнение дора, мақсад дора, мехоҳад ки ранги хонааш дигаргун боша, шарт нест ки ҳамара сиёҳ сафед кардан дар курай ва мо яъне хости кадомша ки хости хона кардаги ҳастем, ҳамо кадомша ки хости соҳиби хона аст, ҳамо шудаги аст. Ва драни дида освещен модаги ҳастем, галоген омадаги аст, мисол даял боз люстра хай и палас гирди люстра ки мебинем ира 20 сантиметр хамодаги ҳастем. Дӯстони азиз, ва дарошам ина дарои хайтек ҳастанд, дарои бад нест, яъне дарои беҳтарин дар аст, дарои ҳамашани чӯ ҳастанд, хай баъзе ҷош ндф аст, яким мо хумон ҳама яъне наворҳое ки мо ози гирифтасем ҳамаша мо хумон кардаги ҳастем. Вақте ки мо вориди ҳамин хона шудем, ин хона ҳеҷ чиз надошт, яъне фақат чӣ буд, кирпичи холӣ буд, тамом. Мо евромонтажам хумон кардагем, мақсад дигарашон нав ки гуфтам дар саршави навор, ҳамаша мо хумон кардагем. То анеми замонтоша хумон часпонаги ҳастем, то замонтоша. Ва мерем ба яъне ҷашам бигем спални ҳисоб мешавад, дӯстони азиз. Ҷашам спални дарора мо давор задаги ҳастем, дрна берин даличка омадаги аст. Ва вориди мо хонаи яъне спални дуюм шидем. Спални дуюми мо яҳое ки мебинед, яҳоерам ҳафтаги ҳастем, дӯстони азиз. Тамом видео дар канали специалист ҷк боз як бор дигар такрор мекунам, ҳастай яҳое ҳамаш авои палитра, магазинои палитра ва ё ҳамаш угл баромадаги аст, ҷо ки балка ҳастанд, ёра мо ҳамаша ба родбанд рост кардаги ҳастем. Яъне бисёр одамо ба гипсакардон мекунанд, осони кор, хай гипсакардон кора тез пеш мебарад, яке мо ира камтар вақти мора гирифтаги аст, затто мо ира рост кардаги ҳастем ки углои мо вообще уголок надорад, яъне уголоке ки баъд аз абои бисёр нафарон мебаранд, углои абоя мебаранд, уголок мезананд, мо хари кардаги нестем. Мо ҳама инамира задем, уголи чиз мақсад угл баровараги ҳастем, абои мо хушрӯто хӯраги аст, ягон проблема кардаги нест. Ина чизе ки мебинед угло пурра ҳастанд, яъне ягон хали пузирок ягон чи надорад. Оташам соҳиби хонаро присидем ки уголи бизанем, гуфт ки не назанем, мумкин мақсад хай маъқул шудаги аст, дар кор нест уголоки пластмаси. Ва якум мо абоя мақсад чӣ хел гузарондем, ёра ҳамаша клера хаос мешурем, клера мезанем язахот, ранги грунтовка бор. Грунтовкаро аввал мезанем, мисол грунтовкае ки клепи вақти мезанем, намуда мезанем, баъд ина бо грунтовкаи дигим грунтовкаи мо акум такрор чӣ хел бугум бо ки гуфтаги ҳастем омӯхтем, ҳам клей абоя так грунтовка як бор дига бо мезанем ки вақте ки питатса ки кард, дигимбора клера ки мо задем хаос, абои тез хоб намешавад. Мо ҳамин абоядан чиз кардаги нестем, яъне клей кардаги нестем, ягон тишта да танаш, ягон тишта клей кардаги нестем, ҳамаша ҳамин хел бароварагем, яъне то хӯрдаги абои мо. Ва ҷаш ки ҷое ки ма истодаги ҳастем, ҷа балка аст, ҷа пеш балкон буд, дӯстони азиз, яъне балкона яванда кардем, гирифтем ҳамин балкона, қати ҳамин хона як кардем, ин хона шид 5 метр, 5 баландиш 3 ва бараш 3 ҳамин хелайда. Ва дар инҷо ламинат, чанд ламинати беҳтарин аст, бародарони азиз, ламинатам ламинати яъне российский ламинати бақувват аст. Ва дар инҷо ки иҷашам ки мисол мо чӣ кардем, девора ягуна кардем, ҷа ки треза буд, мо нахостем ки дар танаи треза бизанам, дар танаи рамка камтар деворо бигем ки ба монанди хайтек шудаги аст ҳамин хона, бигем ба монанди хайтек. Боз ина бародарам ба навор мегирад, я ба навор бигиҷа масъалот я тамошо кунам, бародарони азиз. Ва мо гирифтем дар балкон як дизайнери дига кардем, дизайнери ҳамаш ё краское ки мебинед, ин краское ки мо задаги ҳастем, сиёҳо, зардо,
ё краскаҳои маслени нестанд бардорани азиз, ё ҳамаш компютерни краскаанд, яъне компютерни кишид матви свет мешавад, дар дарунаш лак дохтагӣ аст, шушташ мешавад, хай компютерни хитон баъзеятон ки усто ҳастем мумкин будонед. ва дар инҷо мо гирифтем як дизайнери кардем, дар галерия мондем, мисол дар оё освещение мондем, шид балкон метавонад ки ҷара мисол ягон шкаф кунад, ҷойне ки балкон мадаги аст пишта мера метавонад ки ягон шкаф кунад ва потолок ки ҳозир инҷара сёнка мекунем, инҷашам як тамошо кунем. ин ҷае ки ними хишта ҷа балкон аст, деворош яъне ними хишта буд, мо гирифтем утеплитель кардем, ина блек задем ва пишташ як тароза кирпич чиндемша барои хона ки нагзаштан ва потолок иҷаш бошад, иҷашам нафе бари болош хати балка рафтаги аст, ҳавои ҳама угун гузаштаги аст. Амира я интересоват кунем, я тамошо кунем нафе, ҳама шумо авоя будагем дар угули ҳам потолок бридагем шавад, угул. Ами хона ягонташ хафак надорад. На мисол коридорш, на спалниш, на залаш, вали залаш, на кухниш ягонташ хафак надорад. Ҳамаша стилаи хайтек задаги астем. Ва ин потолокам мо дар инҷо задем. Потолоки наза, яъне беҳтарина паласҳое ки мебинед, ё паласа нестанд бардорани азиз, ё ҳама 4 сантиметр хамидаги аст. Ҳамаи ҳамаёро баррост кардаги астем. Яъне сетка задаги астем ҳамон паласҳоро дар потолоки, ҳам паласҳо ҷудо нашаванд потолок. Ҳама инда мақсад заҳмат каштагим барои кора кардан хела фикр яъне ором дар кора кен, аввелка худаш кори асабия, кори асабия мо бояд чикор кунем, мо бояд асабӣ нашавем, бояд ба тамоми нозукӣ ҳамин кор аҳамият додан дар кора. Яъне вақте ки мо аҳамият додем, на ин ки квартира коттеж ҳам боша, худ дворец ҳам боша, барои мо ҳеҷ чиз барои мо сохтанаш. Медонем ки айудаш бибурем, вақте ки агар нозукӣ да аҳамият надодӣ, зуруд омад намин кора ки партофтӣ, будон ки дар консан хе кора партофта рафтан мегирӣ, зуруд ки омад, мисол хо коттеж мегирӣ, хо квартира мегирӣ, намекунӣ дар консан намекунӣ, мепартоӣ мери. Бояд ки одам дар консан ҳамин кор кунам. Нозукӣ да ки аҳамият додӣ, мешавӣ специалист. Мисол кор дар хамон бениҳоят бисёр дар Тоҷикистон одами специалист да, яъне ҳунарманда, кор пуррай. Меган дар Тоҷикистон кор нест. Чуба кор нест? Кор бисёр аст. Барои вай чикор кардан накурай, омӯхтан накурай, аҳамият додан накурай. Нозукӣ да мешавӣ мисол специалист. Мо ки дар ҳамаи ҳамино нозукиш дар мисол сетка задаги ҳастем, угул рост кардаги ҳастем, род манқати ҳама инора рост кардаги ҳастем. Баъд ира каси мебинам, ҳо ҳавасш мекунам, мегам мақсад бачаҳоя чи ремонт кардиам. Ин кор залист ай худат мекунам, ҳамин кора ки кади вай мешавад. Хай мо мерем ба кухниш бардорани азиз. Иҷа спалне ки буд мо гуфтем, мерем ба кухни. ва омадем бардорани азиз ба кухни. Кухни мора қати ҳамин балкон, дар инҷо дута ки балкон буд, кухнирам яъне қати балкон як кардаги ҳастем. Кухни то худаш тони иҷа буд, тони иҷа. Ва иҷаш ки балкон буд, мо гирифтем сплашдоиш кардем. Иҷаш ҳам мисол ҳамон ки утеплитель кардем, турбош ҳама ки омадаги аст. Кадом вақте ки батареяш часпонӣ мечаспонӣ, мисол потолокҳои ҷарамо гирифтем. Иҷашам ҳамон ки стилое ки хали чи нестанд, да мегим дилгир нестанд, ҳамон стилёро мо задем, яъне интихоб кардем задем. Ҷашам хай ҳозир тайёр нест. Кухниш ва ҷа фартук аст, ҷа ки фартук яъне кафе интихоб кардем тобустона. Вақте ки шикатур рост боша, бародарони азиз, як чиро фаромӯш накунем ки баъзе соҳибои хона вақте хона мери квартира мегири, шикатура яна муд задаги ки ҳамин шикатур да жилет накунем. Да мисол баъзеаш меги ки шикатура мега чанд сум мезанем, меги 15 сомон мезанам дурими ҳамин хонара, мега 15 сомон нахо ту 15 нарх даги ҷой мега 5 сомон да мега мезанам. О 5 сомон да мезанам, ҳаста ки да 6 сомон мезанам, 7 сомон мезанам. Ҳамин шиканша сепкум, я шикатура мезанам метета бекуд. Якем барои ва чикор кардан накура. Ҳамин шикатура ки
гап дар сари 5 сомон нест, 5 сомон битиам устораву расход кирд. вақти шкатура занад шумо дар чи эконом мешавад? мо вақти квартира мегирем шкатур каҷалай мерем, як квартира мегем ки 40 лимча род бандиё, ҳамун 40 лимча род бана шумо ҳисоб кунед, ҳамун шкатури шумо ҳамун ҳаққи усто 40 сомонӣ мумкин рафта ё 30 сомонӣ. вай устои абдел чикар меяд мега хонат каҷалай биёр мекунам, мисол шумо мехарем меёре 10,000 тонна метова. вақти ки ҳамура ҳисоб китоб кунӣ ҳамун сумуш бисёр мешавад, 300 сум мумкин я пули усто 40 сум рафта шкатур як ё 30 сум ё ки 20 сум 25 сум. вақти шкатур ки қими майда боша рост боша угли хонарам рост мешавад, кафелам расходи клеш кам мешавад. мисол плинтуси дар полам ки мезани гирд ба гирд ҳамон плинтусам гардошкан намеравад. шкатура дар вид мебинӣ меги ки неш 100% задаган рост ай не вақти ки вая плинтуса зади потолока ки зади абоя зади баъд мефаҳми каҷалаги вая ё ки кафела дар ванаки чиндан ба дая ванаки 20 лимча килерав ё чанд қадар ба мефаҳми ки расход дага. ва дар инҷа ки мо шкатура хидмат кардаги ҳастем ҳамая мира масалан угл гузародаги ҳастем ҳама додагӣ нест мисол на абоиш на ламинатш на мисол кафели полш на дигараш на дарош дара мечаспони лицо ба лицои ҳамун шкатур аст. баъзе дода мечаспонанд дар боромадаги аст ки қадар бия соати дига мисол як дара дарбид мекунӣ мазз мекунӣ хай мо азоб кашидагим ҳамая мира мо мефаҳмем то ки чӣ хел масалан мо кор мекунем. ҷаш ки кухуни буд кухунирам ихел яъне сеюни қариб 4 шидаги аст ҳатти балкона ки зиёд кардаги ҳастем ва ихелш бошад ихелшам се зиёдтарак аст баландиш ҳамон баланди ҳамаш як ва ҳозир аҷа ки кухуни тайёр нест наздик омадааст мерем ба чи ба вана. ва дӯстони азиз дар инҷо туалет аст. мисол ҷа туалеташ иҷаш вана аст, ванаша адден накардаги аст, туалетшам адден накардаги аст, медурем ба вана. вана иҷа ки на он қадар калон аст ба хотири ки иҷа адден нашидаги аст. ин хелеш бошад не ванае ки мо мондаги ҳастем ҳозир ин як 60 аст, мисол ванаи мо як 80 аст, 20 сантиметр уҷа мондаги аст ва ин хелеш бошад ин хелеш як 70 ихалишам як 70 камтар майдаш накас иҷа баландиш хай бигем ки 290 ҳама инами кафелое ки мебинед тамоми ҳамин ҷа нозуки корша мебинед ҳамаша худмон кардаги то анами оинаша то анами пардаша то анами вана и вана ҷа ки ҷо нагирифт ҷа ки балка мисол демаход ки буд дар дарини девол даромадаги аст мисол тел миксиша ҳамаш тайёр аст. ва мерем ба туалеташ. туалетчам мисол дар бари ҳами аст мегирам туалет аст мисол барош ҳама то замокша шасондаги ҳастем ва туалетш ки як баранавор бигӣ туалетчам майдаак аст хаям туалет шар нест калон буданаш.
дар ҷое ки даромадгоҳи яъне ҳами дари калон аст, мо дар инҷо кафели қолин интихоб кардем. ина кафели қолин задаги ҳастем. чиқар ки мебинем 4 дона кафел аст часпондаги ҳастем. бояд дар инҷа ҳами любой квартирада бояд ки кафел боша, барои ки мисол я об мераса барои ҳам я айберин ё мисол я патинка тара бояд ки кафел боша. дар болои ламинат мумкин аст айда монда. берем ба зал, яъне зал мондааст амон дар инҷо. аз зала сёмка мекунем. чиқаре ки ҷара мебинед дӯстони азиз, ҷа зал аст. зали 6 ба 3 ва мо гуфтем ки бисёри бародароро ки вақте ки суол карданд ки мақсад чунам квартиратона сёмка намекунем, мо гуфтем ки натиҷаноиш задаги нест. мо хостем ки натиҷанои ҳамира бизанам, фиолетови свет буд дар байни потолоки мо задагӣ бояд натиҷанои мешид. ҳамира назадам устоо ки мисол вақт надоштам чи надоштам натунистам, мо ба ҳамон хотир моро вақт надорем, мо омадем мақсад сёмка кунем, партем ки бинам ки мо яъне ҳамин квартира дар ҳақиқатан ремонт карда бисем. ва байни ки натиҷанои ҳозираш нест, боз мо ба навори гирди ҳамин натиҷаро освещени ранги калидор чиқаре ки фаҳмондем нишон додем. анахе мо освещени пафтаги ҳастем. дар инҷа галаген нест, фақат як 3 галаген дар бораи паставка мондаги ҳастем. абоишам абои беҳтарин аст, яъне подсвети ламинатам свети яъне чи аст, свети хокистаранг аст ки абоишам ламиначам юнисошам мо интихоб кардем сиёҳ. ва инҷа ки дигар фақат як натиҷаноиш монда, ҷа ҳамаш тайёр аст. дар инҷо мо паставка сохтаги ҳастем. паставка яъне ишам аз гипсокартон аст дӯстони азиз. ин паставкае ки мебинед аз гипсокартон сохтаги аст, яъне краское ки мебинед задаги ҳастем. ҳамаи краскҳо компютерни краска ҳастанд. мо байни ира абой задем, яъне мешавад ҳамира ки байниша мисол ё ки гирдем паставкара мешавад ки шумо любой намо дизайнери мешавад карда. метавонед ки кирпич бичиниша, метавонед санг бичинед, чи намо жилакае ки дошта бошед метавонем гирдоем паставкара. ина мо хай дигем ки инҷа ки дар манеҳи аст, мақсад аст дар хонаи паставка камтар бода мешакал, мо бояд дар бар поёни ҳамида полка мекардем ё парожа полка мекардем. мо ҳамира накардем полка, хай ҳозирашда, лекин мо и зашита дорем. мақсад дар паставка дар имон намерасад, имконият надошт, ба ҳамон хотир мо зашита задагем, на ин ки дар ҳамаи баро зашита задагем ки дар хонаи девор назананд дастдош. ва ин дӯстони азиз, яъне анамон квартирае ки мо порча ба шумо ба навор гирифтавдем, чорнавоиша партофтавдем ва чиставоиша ҳозир бинед ки яъне чиставоиша мо ба навор гирифтем, ҳамаша фаҳмодемтон ки яъне стилаи хайте мо дар ҳамин дом якмин ҳамин квартирае ки мо задем, яъне 290 хона аст ки квартира дар гипразин қарор дошт дар байни гарадор. мо ҳамин квартирада яъне дар ҳамин дом 260 хона 290 ҳамин хонаида мо ҳамида якмин квартирае ки бехафак задем дар ҳамин квартира. бехафак задем, стилаи хай хуб аст, беҳтарин аст. агар имконият дошта бошем метавонем ки истифода барем дар ҳамин хонатон хуб аст. ва бародарони азиз, ҳамин навора дастгирӣ кунем. ҳамин навор бахеза карочи подписчикои ма ки 25 000 ҳастанд. касе ки подписация карда ин наворшо тамошо кунем, илтимос подписация кунем. ин навори яъне ҳамин канали ма канали даркорӣ аст, имина барои муҳоҷирон, яъне барои бародарои муҳоҷир ки даркорӣ аст, бо ячи ёд мегирем. хайр.